баҳрайн пойтахташ Манама. баҳрайн яке аз кишварҳои ҷазиравии Осиёи Ғарбӣ дар халиҷи Форс ба ҳисоб меравад. баҳрайн соли 1971 истиқлолияти хешро аз Британияи Кабир ба даст овардааст. аҳолияш 1,5 миллион нафар. масоҳаташ 765 километр. забони давлатиаш арабӣ, динаш ислом. кишвари баҳрайн кишвари шоҳӣ аст. аз нефту газ хеле бой аст. бо Кореяи Ҷанубӣ, Ҳинд, Чин, давлатҳои халиҷи Форс, Иттиҳодияи Аврупо равобити хуби тиҷоратӣ дорад.